ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансеҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. аз ҳамаи шумо миннатдорам ки канали моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. бо дастгирии шумо канали ман 2000 гузашт. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо ман миннатдорам. раҳмат барои дастгириҳотон. хеле ки ман дар шумо ваъда дода будам, 2000 кишидем, як торт мекунем. дӯстони азиз, ин рӯз фаро расид. ана бози мо тайёр мекунем бисквит. барои бисквит чӣ даркорай? 6 дона тухм даркор мешавад, 60 мг шир, 60 мг равған ва 180 мг шакар, 180 мг орд ва як қошуқча пурне разрехител даркор мешавад. сар мекунем тайёр кардани бисквитро. дӯстони азиз, то охири навор мара дастгирӣ кунед, тамошо кунед ва фикрҳои худтона нависен дар комментария. дӯстони азиз, касоне ки обуна нестанд, ҳатман обуна шаванд ва дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, дар ҳамин видео мехостам ба чанд комментарияҳо ҷавоб гардонам. дӯстони азиз, беҳад комментария дар саволҳо бисёр аст ва хостам дар ҳамин видео ба саволҳояшон ҷавоб гардонам, барое ки ваё интизоранд. ана каме маълумот дар бораи худам мегӯм. номи ман тахмина. ман 35 солаям. соҳиби 3 фарзанди нозанин. зодаи шаҳри Кӯни Бодом. 2 бача дорам, як духтарча. ана бо як саволи дига омадагие ки шумо дар кадом шаҳрен? ана барои чӣ фарзандотон дар пештон нестанд? мо дар Калужский област. ана фарзандакҳои мо дар дасти падару модари маҳанд. ана 3 сол мешавад дар хонаи моҳанд. кӯдакакон дар дасти бегона нестанд. рости гап, мо ин Россия айхурсандимона наёмадем. ба фикрам ки ҳеҷ кас айхурсандиш намебиёяд ин Россия. бу қаеш намондай, моҳи март иншааллоҳ то 10 марта паспорт ман мегирам. худо хоҳад баъд метрискаҳои кӯдакакома шаҳодатномашон ҳамаша супоридагиам баробари ман мегиранд. баъд гашта хонароӣ мекунам. аёҷа падарам билет мегиранд. қатъи фарзандон мехезанд, мебиёянд пеши мо. ман фарзандакома рости гап беҳад ёд кардагиам. хайч хеле меган зиндагӣ маҷбур кард омадем. қатъи шавҳарам кор кардем. то ҳамин чира 3 моҳаи ман кор накарда истам. дар хонаям чӣ хеле гуфта гузашта будам. ҳамин документҳо қатъи овора шида гаштам, кор накардам. ана ҳозир мехоҳам акун боз 3-4 моҳи дига кор кунам то омадани фарзандакома. баъде ки омадан насиб бошад ба дадама паспорт мекунем иншааллоҳ. баъде ки паспортшона мегиранд, баъд насиб кардагӣ бошад, бо пенсияшона тоғрӣ мекунем. хай мебинем агар хоҳанд бо ҳаминҷа 1 соли дигар мегарданд ҳамроҳи мо. барое ки ана кӯдакакон ки омадан, ман ҳоли ба фикрам ки я бо 3-4 соли дигар намерам. ҳозир омадани мара 3 сол шид. ана барои ҳамин бо фарзандон ки омадан, хай бо шароити рафтан надорем. бо фарзандон даиҷа мактаб мераванд. духтарчама синфи 1 метиҳам. даоҷа имсол бояд синфи 1 мерафт. баъд дадама гуфтам, дада нолавой датиена синфи 1 якбора ҳамин Россияда меравад. барое ки даоҷа синфи 1 бихонагар бо иҷада обратно синфи 1 мегиранд. ана одамои кӯдакдор медонанд. барои ҳамин духтарчама ман синфи 1 да надодам даоҷа. шавҳарман беҳад ватана ёд кардагиай падару модаршона. хисри хиштоманам пиранд, ёш нестанд. барои ҳамин хиштоманам маззашон нест. барои ҳамин шавҳарам дилшон беҳад чиай зиқай мақсад мехоҳанд бираванд. не ки мара тоқа монда намеранд. гуфтанд ҳамин кӯдакакон ки омадан баъд хай дадат ҳамиҷадан. кӯдакора мемонам. қатъи дадат меистем. ман хона мерам миём.
манам мехоҳам мисол ватан равам, хисрхуштоман ман хабар гирам. Рости гап шароит надорем, барое ки мо хона карда истем даиҷа. Нав ҳоли замина харидагием. 1 сол шида, хеле аҳамияташ надода будем. Баъд шавҳарам ҳамин сол моҳи ноябр да фундаментора ҳамара рехтанд. ана ҳамин замин қатъи фундамент қариб 1 миллион шид. барои ҳамин ҳози бо камкам шавҳарам кор карда ана ҳама чиша камкам харида монда истанд. насиб иншалло ай моҳҳои феврал бо сар мекунанд, мевардоранд хонаҳора. иншалло хонаҳомонам соз мекунем. ана беҳад барои документҳоам суми бисёр рафт. ана расходаш бисёри бад буд. барои ҳамин мо тоҷикистонам рафта натонистем дар ин 3 сол. насиб кардагӣ бошад паспортора гирифтем, бо проблемамон камтар мешавад. мехоҳам боз ба як комментария ҷавоб диҳам. ин як комментарияра чанд кас нависондагианд. дӯстони азиз, ана нависондианд ки бохшони хоҳартон урусае гуфта. урус нестай, урусиш қатъи и кора намекард, намеомад, қатъи зани якум зиндагӣ намекунанд. ба фикрам урусора ҳама феълшона медонанд чӣ хелеянд. ана и тоҷик ки хидмонай, тоҷик зани хидмон. ман мехоҳам ки и бевара бигира айҷа, дигар квартира снимат куна, бара дар дигар ҷо нигоҳбиниш куна. ана дар як хона намешавад. барое ки хоҳари ман чӣ бугум, духтари беҳад дилсӯзай. ӯ бева соати 12-11 ай хоб мехезад. ман як кори язнамда беҳад қаҳрам кардагиай, барое ки ҳар душон бояд баробар хизмат кунанд. ана ба шавҳарша чои саҳар кунанд. мисол хоҳари ман як шаб қатъи хоҳар ман язнам, як шаб қатъи ӯзанак. ана ӯзанак ягон бор навбаташда намехезад, чой намекунад шавҳарша. то ҳатто хоҳари ман рӯзе ки шавҳараш қатъи ӯзанакай мехезад, саҳар барвақт намозакошам мехонад. баъд дигар чои саҳари шавҳарша тайёр мекунад. баъд бо шавҳаршам мехезад, намоз мехонад. ба ҳамихел чойошам мехӯронад, пӯшокошам мепӯшонад, корроӣ мекунад. то ҳатто ҳар рӯз попӯшои шавҳаршам мешакад. ӯзанак бошад то ҳамин соати 12:30, ҳамин рӯз дар соати 12:30 ай хоб хестай. мегӯй ки вай зани якум бошад, хоҳари ман зани дуюм бошад. хоҳарма беҳад ҷанг кардам, гуфтам и корта накӣ, гуфтам омӯхта мешаванд, бихеза кор кунам. ана ман ба қарибӣ мерам, барое ки ман виҷдонам тоқат намекунад. хоҳари ман бесоҳиб нестай. ман мерам язнам қатъи маслиҳат мекунам. язнам да мегум мақсад ин чӣ хеле зиндагиай мегум, майлаш хай оварди, бихеза чои саҳарта куна. ана ӯ фақат барои кайфу сафои худаш омада боша, агар бигира айҷа дафт куна. агар хеста мисол зиндагӣ ҳалол карданӣ боша, бихеза хизмати шавҳарша куна. хоҳари ман беҳад духтари вазнинай. то ҳатто шавҳарша намега бихеза кор куна, хел куна. ҳамин гапора ман ай даҳанаш мекашам, мегирам. барое ки ман чӣ бугум, хоҳарам беҳад духтари вазнинай. ман хеле одам нестам. ман чӣ бугум, ҳамин одам дар талхам бошад, дар рӯи одам гап мезанам. ана чанд рӯзай сари ман вайронай. оли насиб кардагӣ бошад, иншаалло ба қарибӣ мерам. хоҳарҷон интизор шав. дар иҷа бошад дӯстони азиз, ман бисквитма тайёр кардам. ана ҳози ман салафан қатъи мепӯшонам ира. баъд насиб боша пага қатъи шумо бо якҷоя ором метиҳем. то наворҳои оянда Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.